азиз, дар вақтҳои охир дар шабакаҳои иҷтимоӣ маълумоти ҳар гуна дар бораи COVID-19 пайдо шуда истоданд ва мо ба ташаббуси радиои Муҳоҷир тасмим гирифтем, ки ба шумо якчанд маълумоти дақиқ оид ба ин сироят пешниҳод намоем. Якчанд саволо омада истоданд ва пеш аз ҳама мо мехостем дар бораи худи коронавирус суҳбат кунем. Коронавирус чист ва сироят чӣ гуна пайдо мешавад? Коронавирус COVID-19 бемори нави сироят мебошад ва то моҳи декабри соли 2019 ки ин сироят дар Чин паҳн шуд ва дар бораи ин вирус ҳеҷ чиз маълум набуд. Ва нишонаҳои COVID-19 кадомҳоянд? Пеш аз ҳама гуфтан лозим аст, ки нишонаҳои COVID-19 ин баландшавии ҳарорати бадан зиёда 37 дараҷа, табларза, хастагӣ, сулфаи хушк, бинии равон ё дарунравӣ мебошад. Одамони калонсон, инчунин одамони гирифтори бемории вазнин, аз он ҷумла фишори баланди хун, касалии дил ва қанд хавфи зиёдтар ба гирифтори ин беморӣ албатта доранд. Агар шумо табларза, сулфа ё нафаскашии душвор дошта бошед, ба духтур муроҷиат намоед. Саволи дигар ин оиди роҳҳои интиқоли коронавирус мебошад. Шахс метавонад аз шахси дигар гирифтори коронавирус 19 шавад ва COVID-19 тавассути қатраҳои хурди бинӣ ё даҳони шахси сироятнок ба сулфа ё нафаскашӣ интиқол меёбад. Аз ин сабаб хеле муҳим аст, ки масофа дар байни ду шахс на камтар аз 1 метр риоя карда шавад ва қатраҳои аз шахси бемор ба ашё ҷойҳои атроф метавонанд афтанд. Шахсони дигар тавассути расидан ба чунин ашё ва пас бо чашм, бинӣ ва даҳонашон метавонанд сироят ёбанд. Дар бораи истифода бурдани ниқоби тиббӣ якчанд савол аст. Оё истифода кардани ниқоби тиббӣ ба пешгирии вируси COVID-19 кӯмак мерасонад? Ниқобро бояд танҳо дар он маврид истифода бурдан лозим аст, ки нишонаҳои COVID-19 дошта бошед ё шумо касеро, ки шояд COVID-19 гирифтор аст, ташриф оред. Агар шумо нишонаҳои ин беморӣ надошта бошед ё ба ягон шахси бемор нигоҳубин накунед, истифода бурдани ниқоб зарур нест. Яке аз чораҳои самарабахши ҳифзи саломатии худ ва саломатии дигарон аз COVID-19 ин гигиенаи шахсӣ мебошад, аз он ҷумла шуштани даст, ҳангоми сулфидан бинӣ ва даҳонатон ба оринҷ ё матоъ пӯшонидан ва масофаи на камтар аз 1 метр ба одамоне, ки месулфанд, нигоҳ доштанд. Нишонаҳои сирояти нави COVID-19 то ба кай метавонанд пайдо шаванд? Мувофиқи маълумоти илмӣ, давраи пайдошавии нишонаҳои COVID-19 аз 1 то 14 рӯз мебошанд ва тақрибан 5 рӯзро дар бар мегирад. Чӣ тавре ки гуфта будем, якчанд саволо омада истоданд, ки дар хусуси он тавсияҳое ки аз ҷониби нафарони гуногун дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҷиҳати пешгирии вируси COVID-19 шумо чӣ гуфтанед? Албатта, ҳоло ҳар гуна маълумот дар манбаъҳои интернет дар бораи COVID-19 пайдо шуда истоданд ва мо шуморо махсусан водор менамоем, ки танҳо аз манбаъҳои боваринок истифода баред. Аз он ҷумла вебсайти расмии Созмони ҷаҳонии беҳдошт, Федератсияи байналмилалии ҷамъиятҳои Салиби Сурх ва Ҳилоли Аҳмар ва манбаъҳои расмии Вазорати тандурустӣ ва муассисаҳои тиббӣ. Саломат бошед.